Сабр ай мара фетоқамон дигариш. Ҳози хирсанда ё кофтасай дигаиш. Сабр намон, ки тира расан. Мегуфтум ай аввал, и моли касай. Не ки дил бовар надорад, чашм дурӯғ мегам. Як ду бор да бариш дидай, қатил буд ҳар бега. Сабр, ихе одам нест, на 6 сол чӣ кор кардиш? Ду мучакай бари рӯш, фақат даст ба даст хатиш. Э худо, макуншам, сабр бошад, дига чӣ? Овоз мада чӣ дар корай? Аи гапҳои фачи хубш сабра тема. Ё орзу ҳаваса, ё ки мара таги хоку бе ӯ накашам нафасам, чашма пӯшум пеши рӯмай. Э худо, кур шавам, ки як ҳаёт пеши рӯ монам, намона дур шавам. Ё хобум да ёдум мия, намехом ай хоб хестан. Ӯра да хоб мебинам, чӣ ба мехезам тезтар. Ай ҳоли ма хабар надорӣ, и ҳаёти ман рӯшан торик, роҳи ма сӯи осмон надонӣ, ҷои якум раи ма қабри торик. Бародар, да бариш зебидӣ ранги шаҳи, сабр да дилому шидак шаҳид. Фақат хотира номи нек, як сурат ака ошавад омине ки дурак. Сабр да дилому ғам мехӯра мара, э инсон намеша кишта мурдара, ё ки кори тамома намеша давом дода, ё одами бесавода савол дода. Аввала бир борон будем, чанд борон мо хирсанда, осмон ду каса ором. Ай ма гирезони худо боши, гирезон ҳамихе набинам та дига, ай ма безор намешай, ваъда метум. Овоз ма асло кора мекунам, намефаҳмӣ, сабр асво ихе набудӣ. Э худо, азобш басай, сӯзонда тонистай, офарин, аҳсан. Ай ҳоли ма хабар надорӣ, и ҳаёти ман рӯшан торик, роҳи ма сӯи осмон надонӣ, ҷои якум раи ма қабри торик. Ай ҳоли ма хабар надорӣ, и ҳаёти ман рӯшан торик, роҳи ма сӯи осмон надонӣ, ҷои якум раи ма қабри торик. Ай ҳоли ма хабар надорӣ, и ҳаёти ман рӯшан торик, роҳи ма сӯи осмон надонӣ, ҷои якум раи ма қабри. Yo, yo, Лексам Фирикама. То ҳамин рӯза ман дар дӯстдори ягон духтар бовар надоштам. Ай саргузаште як духтарак ба номи Таманно, ки қати як ҷавоне шинос мешавад ба номи Фотеҳ, 19 августи соли 2015. Ай рӯз 3 сол мегзарад. Духтараки мактабхон, хонашинаи дунё бехабар, ҳушаша дарса хондан, мактаб ҳар саҳар. Намедонист чи ай ишқ, чи ай дӯстдорӣ. Сараш хам мерафт, меомад, надошт парвои ошиқӣ. Рӯзе хати ҷавоне шинос мешавад, дил мебанда, рӯз ба рӯз ошиқаш мешавад. Хатиш гуфта механда, дунёш рангин меша, ай ҳаёт розӣ. Дарс мактаб хондан тамом, смс бозӣ. Шавой дароз алоқа бедор то саҳар, суҳбатҳои гарму ширин, асалҷону ҷигар. Ҳар вақте ёд кардам, мегуфт, дили духта гум мезад. Чизе мегуфт, иҷро мекард, фақат гапи ту мега. Ваъдаҳои бисёр мета, тӯй мекунем, фақат сабр ба гапам, ки корҳои хонара ёд бигир, бикун сатр. Баъдай хатми мактаб мега, дӯст дорим, донишгоҳ наспор. Зид меброяд да гапи падару модар аз бор. Ма хондан намехом, дӯст доштам, иҷозат надод. Очам хонатон меравад, тӯй меша, гуфта вадам дод. Лекин рӯз ба рӯз рафторҳои пачам дига мешид. Ду се рӯз дар як бор занг, оста оста як ҳафта шид. Баҳона болои баҳона, вақт надорам, кор бисёрай. Духта ҳар шаб телефон дара, занг ша интизорай. Э худо, чӣ гап боша? Шояд ки хафаш кардам, шояд нафаҳмида тарафаш гапи ноҷо задам. Фикр мекард, чӣ хато кардам, хича намебахшид. Суратоша ҳар шаб оғӯш гирифта хоб мешид. Рӯзе фоткаи бачара мебинад дар тели дугонаш, дасту по беҳаракат, бовар намекунад баъди чашм. Смсоша мебина, бовар намекунад, наход мебина ваъдаҳоеро, ки ҳар рӯз даим медод. Сар шада девол мезанад, дод зада гирён чашм. Барои кадомаш бусӯзад, дугонаш ё дӯстдошташ? Занг мезанад да бача, занг наза, кор дорам, ҳаром, асалу ҷон гӯӣ тамом. Фалон ва дурӯғ буд, ваъдаом барои истифода будӣ. Чизе гуфтум, бовар мекардӣ, ту сода будӣ. Дӯст намедоштум ай аввал, ошиқи дугонатум ай аввал дар кор набудӣ. Давай, дигар телефон накӣ, ашкои духтарезон асалам. Ту чӣ гуфтестай? Гапҳои задагита худат фаҳмидестай. Ман чӣ мегум, мешава хонагиёра чӣ бугума? Наки кора байни оилам сиё накрума. Дили сангини бача намесӯзад дагирёш. Телефона даруш хомӯш, чори номерош. Ҳарчав интизори зангиш, гарчи када буд хиёнат. Сахти бад ошиқаш буд, беҳад када буд одат. Ҳаршон норому гирён, хотираош пеши рӯш. Э худо, куҷо шид дӯстдориш, куҷо шид рӯзои хуш? Худаш медонист, худо, сахтай чанд қадар дардаш. Ҳама кора мекард бароша, то розӣ буд да маргаш. Ишқи ширину пурай меҳру муҳаббатшон тамом. 3 сол гузаштаи кора нек духтара голям пасмон. Сабти мусиқӣ ва овози тоза, студияи Хатун Продакшн.